Салом ба ҳама тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз санаи 3 январ мо дар хона, худо хоҳад аспагоҳ ман кор некин кӯдако хона ба онашон ки мешинад бабушкаш ки мо она мегӯем. Хай кӯдако бабушка мегӯн, но тарфои мова бабушкая она мегӯян ё ин ки намедонам тарфоиш мо мумкин биби гӯянд, мумкин оча гӯянд, мо она мегӯем. имрӯз хостам ба шумо дар бораи деги ки ман гирифта будам и фирмаи Кукмара нақл кунам дар бораи качестваш, чунки бисёр саволо буданд дар бораи дег ки чӣ хел буромад дег. Якташ гуфтанд ганда мешавад, якташ гуфтанд ман кор мефармоям хеле нағз. Берина бенитон -39 ба фикрам буд саҳар. Всё равно халқ ҳамихел кӯдакоша барои вай мебурорад прогулка, барое ки кислород шаҳри мова кам. Мо неки 3 рӯз 4 рӯз боз набуровардем, ин яке аз хатогиҳои мо. Баъд ҳам ту мебурод касал мешавад. Мана инҷанда ҳамсояҳо кӯдакошам ту буроварда чағзанон достиянд. Ақалла 10-15 минут буровардан накор чил бошадам. Буроритон мегӯд ва мон больница ондиам ва мехе мегӯд ки буроритон ё ки тирезавия калон кушоитон як рӯз ба 2-3 бор ақаллан. Мана ин деги ки ман гуфта будам ба шумо харидам гуфта намин. Яке аз минусаш ин дега ягон металлический чиз ки аралаш кардан дар кор не. Мо як бор анами вилкаи ки ваяш нӯгаш тез хелам аралаш кардим. Ҳамунҷава салат кардаги будим, ден раждени шавҳарам буд. Ҳозир ман шумова нишон метиҳам чӣ хел шуд. Мана ҷое ки вилкаки аралаш кардаги, ҳозир ман шумова наздиктар нишон диҳам. Намедонам иҷа ваяш намедосми немимана мана мехел рахаш ваяш бурафтаги рӯшанги покрытиш мана инҷанда мана инҷа мана бо инҷанда 3-4 та анамон покрытиҳош бурафт. Як бор аралаш кардам ки ман баъд намедонам чӣ хел шуд. Саросема шудем, меҳмон буд, ҳамон таги даст ба ондаги чиз ки тез аралаш кардим ва баъде ки дега шудам баъд фаҳмидам чизе шуд ки уже позна шудагӣ буд. Хай неки ҳама вақт ҳамон ваи лопатки вайки мекунам, зегин чӯбинки деревянная лопатка ки аралаш мекунам. А так качестваш нағз, тагаш намегирад. Мехаридаги бошнон смело харитон, лекин донитон ки вообще чизои металлический ки вай накунитон, аралаш накунитон. Фақат ҳамихе як бора деревянная лопаткаш ё ин ки ҳамихе пластмассави силиконови ваҳо ҳаст, ҳамин кафкирчаҳои силиконови ҳаст, ҳамон ки истифода баритон. Мана беринашам ҳамихел нағз истодааст. боз подписчикон нависанд ки шумо қиматтар харидитон. Гуфтам валбирисанда арзон будааст. Марҳамат дар омада бинитон гуҷонда 3000 гуҷонда 2500. Па скидку валбирисанда гуфтан 1800 рубл ми намедонам. Ман надидам, ман нархи ҳама ҷоя сравнивать накарда харидям. Ин дафъа мехоҳам сковородкаша харам. Тамошобинон, ман инҷава 2-3 соат пеш хамир кардаги будам. Ана мехел вай шудааст, пушне шудааст, рестааст хамир. Ва хостам имрӯз нон пазам. Мо кам нон мепазем, мо бисёртар мехарем анон вохона нона. Чунки ман кор мекунам, вақтам не ҳамон как привичка шавҳарам рафтиянд нон харида омдиянд, мана хамир кардагим бехабар. ва уже мана ихи хамирам расидаги ман гуфтам абедба всё равно авхот кардан дар кор, ҳамаи хамира чалпакча куниму майда када
ва нимашай пирашки пазим гуфтам. Агар ба ногу вай шавад бо монандагар ягон ошхон якта дута кулча пухта мегирам духовкава. Ва ман картошка мондам. Ман намедонам шумо барои пюре чӣ хел картошка вай мекунидон. Ин барои вай пирашкава пюре кардам ба аввал пирашки картошка ягим ба ман намехел аввал шута пок карда майда карда баъд мемонам барои ки вай тез вай мешад мепазад тез об мешад. Агар картошкаи бутуна масалан ё ду палах се палах камони 20 минут 25 минут ҷӯшад ин 10-15 минут ҷӯшад уже мулоим мешад. Тез тез майда мекунам тайёр мешад. Ин як лайфхаки ман. Кӯдако бисёр пюре наз мебинанд. Ман намехел тез тез картошка майда мекунаму меҷӯшонам пюре тайёр мекунам. Ва ози ҳамин дегба ва када мувофиқа чалпакчаи майда майда мекунем чунки рости гап сковородка оли нест монда. Мана инҷа чалпако в процессе яктиша пухтам. Мана дуюмаш деганда инҷа пюре тайёр шудааст. Мо ба фикрам вай намекунем пирашки намекунем чунки кӯдако гуфтанд ки мо пюрея худаша мехӯрем. Мондаги хамира нон мепазам. Тамом. Тамошобинон мана инҷа дута мехел нон шуд. Мондагиша чалпак кардам ва нонпар нест. Нонпар дар кор шуд. Ёдам боомад нонпар нест. Мана нонпари нав буромад. Ози намехел нонпар зада мебуром. Ҳисобаша ёфтам. Фикр кардаму. Мана яктиша нонпар задам. Дуюмаш ба гузаштим. Ман боварӣ дорам бисёр подписчикҳо мегӯянд ки харид намешад ё ин ки сковородка нест хариддор намешад. Мо ҳамагӣ як моҳ шуд ки хонаи нав ба зиндагӣ достем. Ҳар бор рӯзҳои вухадноиба ҳаракат мекунем ягон чизи дар кор харем. Мо наметавонем ки ҳамту ва кора монда буромда бозор рафта харид кунем. Мо ягон бор кӯдако ки харид кунӣ намерем намебарем. Вақти садик будагишонанда мо коранда. Вақти вухадной будагинда инҳо хонанда. Масалан намешад шаварам коранда ман хонанда бошам. Барои ҳамин фақат мо вақти холигии худамона мекофем. Хай критически чизое ки ҳамехел зарур рафта мехарем. Ихе чизое ки масалан ҳисобша ёфта мешад секин кам ба фикрам мешад дар оянда. Ин вилкаҳо ба ҷои нонпар дуюм лайфхаки ман буд. Якум лайфхакам вай буд пюрее чӣ хел мекунам. Анако ҳозир ман сеюм лайфхакама нишон медиҳам шумо. Лайфхакое ки барои рӯзгор истифода бурда мешад. Рӯи нон ба қатиқ молӣ доштам. Анакнун агар седона мебуд хушрӯ мешуданд ё ки вай боз сафедаш аст ку номаш чизе кунҷут мебуд хушрӯ мешуд. Лекин нест. Анакнун лайфхак барои хушрӯгии нон чӣ кор кунем ба ҷои седона анамихел чошидам ба ҷои седона. Ман якта ҷоба дидаг будам ҳамина чанд бор такрор кардам. Ин короче чойи хушка намехел дастам ки майда карда чошидам мулоим мешад ҳичи вай намешад. Ин фақат барои зебогӣ лекин хай ҷои седона намегирад чунки седона маззаш дигар бӯш дигар всё равно бӯи приятнашад. Барои зебогии нон намехел только для красоты. Подписчикоа на чалпакои мо тайёр шуд. Аллакай дуташа хӯрдим. Охир ба нарасонда. Ҳозир бо якта даруни деганда аст бо яктиша пухта мегирам. Чалпак аввал калон буд. Охир ба рафта мехел майда шуд. Мана ва манахе бо якта майда чаш мондагӣ тамом. Мулоим ба мазза омад. Расоям.
ана тайёр шуд. Биёйтон хона меҳмонӣ. Берин хуну кухни гарм ойнао арақ кардам. Ҳа бачаам? Ми? Бону? Чалпак шери шудаасми? Ясмин дегустация кадос. Это не пчак, это пирожки. Это не чалпак, это пирожки, это не пирожки, бача. Ясмин дегустация кадос. Катиқ киди вайки, то есть кефирки. Мөша да бимона тичи кадам ба. Кун чишмаш па даромдос. Ношобино ананони ман сурх шуд, пухт. Мана ба ҷои 3 дона чойи хушкӣ истифода бурда ки мана мехоҳ шуд. Инаш па камтар вай кардям, майдаҳоша истифода бурдям, сал вай боин шуд. Инаш па 4 дона калон-калонаша задам. Дар бораи лайфхакое ки нишон додам, фикротона комментариява гӯитон. Ё ин ки мешавад ки дар зиндагӣ ягон чи масалан шумо пухтанӣ мешид ё ягон кор карданӣ мешид, лекин ҳамон чизе намеёбед. Фикр кардед ки хонатон ба ҳаст, лекин нест тамомшудагӣ. Шумо ҳамон вақт ба чӣ кор мекунед? Масалан ё ба ҷои ягон чиз замини тил масалан чия меандозид? Чӣ хел лайфхакҳои хонагитон ҳай? Метавонед комментария нависед ё ки как маслиҳат мешавад, маслиҳатид ки ҳамон ба ҷои як чизи дигар чизи дигарро истифода барида мешавад гуфта, барое ки мегӯянд век живи, век учись ё ин ки то лаби қабр одам кор ёд мегирад мегӯянд. Масалан барои ҳамин мумкин барои якдигарамо ягон хел фоида шавад, ягон хел информатсия назм шавад. Медонам ки ҳама комментария хондани назм мебинад, комментария дӯстдор. Худам ҳам хел видео медарам, комментария мехонам, фикрома баъзе менависам. Барои ҳамин метавонед дар бораи лайфхаки имрӯзаи ман масалан баҳс кунед. Ман хафа намешам. Метавонед гӯед ки корат хато, метавонед гӯед ки нағз, ё метавонед ягон хел маслиҳат диҳед. Ва инчунин метавонед лайфхакҳои хонагӣ ки шумо истифода мебаред гӯед ва мо ҳам бохабар бошем. Раҳмат ки моро тамошо кардед, раҳмат ки то охир бо мо будед. Хайр, то влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.